Chevrolet Cruze соли барориш 2011 дӯстони азиз мошин вагони мебошад. мани намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодаед. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, пробегаш 83 000 километр пробег. коробкаш автомат, сентр замок дорад дӯстони азиз. монитор. мани ҳолати салони мошин сиденияш кожини мебошад. мани ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.8 екатек сӯзишвориш бензин. мани ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 70 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 39 91 41. Honda CR-V соли барориш 2007 дӯстони азиз. мошин вагони мебошад. мани намуди берунаи мошин. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат, дута сиденияи пеш обогрев, менинҷа CD плеер дорад дӯстони азиз. пробегаш 104 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин бо сиденияш лифт. мани ҳолати салони қафои мошин сидения кожини мебошад дӯстони азиз. менинҷам боз люкам дорад. мотор 2.4 сӯзишвори бензин. расходаш 8 литр 9 литр ба 100 километр мегардад. мани ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 118 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 805 44 45. Kia K5 соли барориш 2011 дӯстони азиз. вагона мошин вагони мебошад. мани намуди берунаи мошин. намуди берунаи мошин. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, мани ойначаш, кнопочный регулировка мешавад. коробкаш автомат, дута сиденияи пеш обогрев дӯстони азиз. менинҷа CD плеер дорад, монитор дорад. калиташ чӣ хеле ки дида истодаед старт стоп. ҳозир пробегашам мефаҳмем. ҳей бояш нест чипаш нест мутоси ҳозир хай фаҳмида медиҳем. мани ҳолати салони мошин сиденияш дӯстони азиз кожини мебошад. мани ҳолати салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. мани бомаш панорама. пробегаш 220 000 километр дӯстони азиз. мотор 2 сӯзишвори бензин. расход чӣ хеда? расходаш 7 литр 8 литр ба 100 километр мегардад дӯстони азиз. мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 110 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 762
99 88. Hyundai Sonata соли барориш 2012 дӯстони азиз. Ман ин намуди бернаи мошин. Ин ҳуҷҷатош дӯстони азиз, иҷозати махсусаш то моҳи августе, санҷиши техникиш то моҳи октябри 2021. Ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат, дута сидиёни пеша багрев, инҷа монитор дорад, CD плеер дорад дӯстони азиз. пробегаш ҳозир мефаҳмем. пробегаш 180,000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед? мани бо мо шапшифка шудаги ҳамаш хушрӯ. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мана мотор 2.4 сӯзишвори газ бензин. газаш евро 4. расход чанда газ киди? расходаш 10 газ киди 90 километр мегардад дӯстони азиз. нархи мошин 90,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 987 04 00. Hyundai Avante соли барориш 2009 дӯстони азиз. мошин вагонӣ мебошад. ман ин намуди бернаи мошин. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, мани оиначош электроника, коробкаш автомат. инҷа монитор дорад, CD плеер дорад, дута сидиёни пеш чӣ хеле ки дида истодаед абагрев сидиёни. пробегаш ҳозир мефаҳмем. 118,000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин дӯстони азиз. мани ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 сӯзишвори бензин дӯстони азиз. расходаш 6-7 литр ба 100 километр мегардад. мен чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 72,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 844 07 00. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсию домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед? пас наворбардорони касбии студияи баҳодур дар хизмати шумо. студияи баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим бо сатҳи олӣ ва нархи дастраф дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.